меоем як сарчашмаи кӯҳӣ. Ба поинҳо аз он боло ману дарё, ману дарё. Ман аз вай шӯр мегирам, вай аз ман шер мегирад. Ту пуршӯрему пурғавғо, ману дарё, ману дарё. Замзамаи меҳр. Обҳо ба ҳам меоянд, қатраҳо дарё мешаванд, оҳанги ҳамдилӣ, ҳамбастагӣ ба миён меояд. Дар туғёни дарёҳо мо мавҷи рақсонро, дунёи шӯру шавқро мебинем, меёбем. Об агар садпора гардад, боз бо ҳам ошност, мегӯянд. Дарёи равон, дарёи хурӯшони Вахш аз азал афсона гашта, дар забони хурду бузург бо саркашиаш, бо нозу итобаш, бо шитобу бебок равон гаштанаш. Вахш номи таърихист. Аз авастою фарҳангҳои қадима ин номро дар меёбем. Маънои луғавии он мувофиқи нишондоди фарҳангҳо дар як маврид мафҳуми ибтидо, оғоз, аввалинро дошта бошад, дар ҳолати дигар ба маънои фазоянда, боланда меояд. Дар сарчашмаҳо омада Вахш номи шаҳрест дар Бадахшону Хатлон. Вахш номи вилоятест аз Хатлон ва Ваҳшӣ ҷомеае мансуб бадон. Дар қисмати яснои Авесто калимаи Вахш ҳамчун ифодакунандаи мафҳуми муқаддас истифода шудааст. Мо дар ҳамин мафҳум номи дарёро мебинем. Вахш дарёи муқаддас аст. Вақте ки аз он заминҳо шодоб мегардад, вақте ки инсонҳо аз он ризқу рӯзиашонро меёбанд ва ташнагии хешро мешикананд. Дигар ин ки дар ҳамин кунҷҳо пули санг, қалъаи зол ва тахти Қубоду Қубодобод ҷойгир аст. Олими нуқтасанҷ ва кишваршинос Алиқул Девонақулов бесабаб дар китобаш асрори номҳои кишвар наёвардааст. Маҳз Вахш ҳамчун шаҳри бонуфузи асри миёнагии мӯътабар буда, ҳамчун маскани одамон қадр дошта, ҳамчун дарёи файзбор пояи бақоӣ доштааст. Масалан, дар яке аз осори қадимаамон Анису Толибин сатргир шудааст, ки Вахш ҳамчун дарёи паҳноварӣ машҳур буда, бо паҳноварии худ ларза ба андоми душманон андохтааст ва гуфтаанд: чашми худро пӯш, ва аз он дарёи Вахш гузарониданд. Дигар монеаи раҳи нохалафон шудани Вахш миёни ману лашкаргоҳ ду кӯҳ буду дарёи Вахш. Бузургии Вахшро магар касе беҳтар аз Ҷалолиддини Балхӣ ба забон оварда метавонад? Ақли ҷузвӣ ҳамчу барқ асту дурахш, гар дурахшӣ кай тавон шуд сӯи Вахш. Бубинед, ҳамин нуқта, ҳамин андешаи некбинонаи шоир Вахшро манбаи нуру зиё карда, дурахшон намуда кишвари моро нерӯгоҳҳои барқие ки аз оби Вахш ба даст меоянд. Ин калима, ин дарёи саркашу ваҳшӣ дар замони соҳибистиқлолӣ боз тобеи инсонҳои хиратманду фарзона ва доно шуд. Нерӯгоҳи обии барқии Шаршара, Сарбанд, Норак, Бойғозӣ, Сангтӯда як, Сангтӯда ду ва нерӯгоҳи обии барқии машҳуру овозадор дар айни ҳол Роғун ҳам пой дар оби Вахш доранд. Занҷири дарё дар пои Роғун, оташ шавад об дар нои Роғун. Гуфтаи шоир Бозор Собир аз ҳамин маънист. Вахш дарёи муқаддас буданаш аз ҳамин нуқта ҳам ҳаст, ки диёри хуршедии моро боз нурафшону гулистон мекунад. Ба хонаҳо, деҳаҳо, шаҳрҳо нур ато мекунад. Моро ба олами рӯшноӣ мепайвандад. Оҳанги шодию хурсандиро дар шаъи нур хоҳем дарёфт, хоҳем пайдо кард. Шоири зиндаёд Мастон Шералӣ замоне гуфта буд: нағма дорад, шӯр дорад руди Вахш, торҳои ҷур дорад руди Вахш. Гарчи ором аст дар роҳи сафар, лек азми зур дорад руди Вахш. Мебарад ҳар сӯй мавҷи обро, мекунад бедор дашти хобро. Барқ дорад барқи ҳар як мавҷи он, хира созад қандили маҳтобро. Вахшро ғарқи чароғон кардааст, манзилашро ахтаристон кардааст. Хешро бо фахр андар байни он каҳкашон монанд тобон кардааст. Симҳои барқ тори сози ӯст, нағмаи он нағмаи овози ӯст. Қаҳрамони Вахш марди шердил, мутриби навмашқу навпардози ӯст. Руд не, ганҷест дар домони Вахш, неъмати бой аст андар хони Вахш. Вахшро дар сина чун дил метабад, амри ҳақ ин аст, гӯям ҷони Вахш. Чун баҳорон файз борад ҳар қадам, дар раҳи худ гул бикорад ҳар қадам. Байрақи шӯҳратфазои хешро боз болотар бидорад ҳар қадам. Вахш аз синаи кӯҳ берун меояду ба сӯи дашту даман меравад ва макони он дили кӯҳу сангҳоро фарҳодвор шикофтанду нерӯгоҳи азиме чун Роғун сохтан на ба ҳар кишвар муяссар мегардад. Дар зери кӯҳ шаҳри нур, манбаи равшанӣ ва кохи ганҷ сохтан барои ояндаи халқи мо бузургтарин дастовард аст. Меҳр, дӯстӣ, ҳамдилӣ ин кохро бунёд мекунад. Садоқат, ишқ ба ёру диёр дар дили кӯҳҳо шаҳр бунёд мекунад. Вахш наҳр офтобӣ, ҷӯ офтобӣ, ҳар қатра оби ӯ офтобӣ. Мо офтобӣ, ӯ офтобӣ, ҳай офтобӣ, симои Роғун. Дар зери кӯҳ, дар тақноӣ, дар торикӣ шаҳри офтобӣ сохтан ин худ мӯъҷиза аст. Обу оташ ба ҳам печида, аз ҳам тавлид ёфта, ба кохи нур мубаддал шуда. Роғун макони нуру нерӯи бузург буданашро оянда боз хубтару бештар эҳсос хоҳем кард. Ин худ бахти баландест ва сарсабзии кишвари хуршедии мост. Ин нур, ин зулолӣ моро зи умқи ҷон аст. Ин чашмаҳои меҳан аз ҷони мо равон аст. Инҷо ҳазор чашма аз меҳру ишқ ҷорист. Инҷо сахову некӣ чун рӯдҳо равон аст. Гуфтани шоири дилогоҳ Камол Насруллоҳ аз ҳамин нуқтаи назар аст. Шоири некбин нурро дар рушду нумӯи нурӯгоҳҳои барқии обӣ мебинад. Роғун кохи нур асту Тоҷикистон макони чашмаҳою рӯдҳо ва дарёҳои равон. Сарзамине ки дар обҳои тозаву дар кохи нуру зиё хешро дарёфтааст, ҳеҷ гоҳ аз рушду сарсабзӣ намемонад. Оби Роғун кай бувад гил, оби дилпарвар бувад. Қисмати кишвар бувад, обу гили кишвар бувад. Нур ақлу нур бахту нур хушиқболи туст, нур боли туст, эй ҷон, асли истиқлоли туст. Замзама мекунад дар қасидаи Роғун шоири некгуфтор Низом Қосим, ки бесабаб нест. Кишваре дар олами нур, дар ҳалқаи суруд ва обу ободонист. Бо номи Тоҷикистон ҳамеша шукуфону пурнур бод кишвари офтобии мо. Обҳо ба ҳам меоянд, руд мешаванд, дарё мегарданд ва дарёи нур ба кишварҳои дигар ҷорӣ мегардад. Мо дар оҳанги обҳо, нурҳо болидаву дилшод гашта мегӯем: ин ҳама обе ки руду наҳру ҷӯи тоҷиканд, чун ба ҳам оянд, баҳри обрӯи тоҷиканд. سرچشمه کوهی و پایین ها از آن بالا، منو دریا، منو دریا.